бориши бо шиддат дар намуди барф 10-11 январ дар минтақаҳои алоҳидаи ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз эҳтимол дур нест. 9-10 январ дар ноҳияҳои алоҳидаи вилояти Суғд, Хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ шиддатёбии вазиши шамол бо суръати то 15-20 метр дар як сония пешгоӣ мешавад. 7-10 январ дар нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои Ҳисор сарзадани зуҳуроти тарма аз эҳтимол дур нест. Дар водиҳо бориш дар шакли барф ва дар қаторкӯҳҳо боридани барфи зиёд. Дар роҳҳо асосан дар ағбаҳо боридани барф ба амал меояд. Дар аксари ноҳияҳои баландкӯҳ шамоли сахт ва боридани барфи зиёд дар назар аст. Инчунин дар қитъаҳои роҳи Душанбе Хуҷанд, Душанбе Рашт, Лахш, Душанбе Сангвор, Душанбе Шоҳин, Дарвоз, Хорух, Хорух Ишкошим, Хорух Мурғоб яхбандӣ ва фаромадани тарма аз эҳтимол дур нест. Бино ба иттилои манба, сармои шадид аз 10 январ оғоз мешавад. Дар баъзе ноҳияҳо ҳарорат шабона то 17 ва рӯзона то 8 дараҷа хунук мешавад. 10-11 январ дар шаҳри Душанбе борон ва барф меборад. Аз 10 январ ҳарорати шабонаи ҳаво то 3 дараҷа гарм ва рӯзона 4 дараҷа гарм мешавад. Хабари мазкур дар такя ба маълумоти Сомонаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода омода шудааст.